Тоҷикистон ва Узбекистон барои аз саргирии ҳаракати қатораҳо дар масири Амузанг-Хатлон ба ҳам мувофиқа расидаанд. Рӯи оҳани Амузанг-Хатлон қаблан аз роҳҳои асосии вуруди маҳсулот ба қисмати ҷануби Тоҷикистон буд ва аз баста шудани он иқтисоди Тоҷикистон миллионҳо доллар зарар дида буд. Анвар Латифзода, сухангӯи рӯи оҳани Тоҷикистон, рӯзи 19 январ дар суҳбат ба радиозодӣ гуфт, мутахассисони тоҷику узбек барои корҳои омӯзишӣ ва дубора барқарор кардани равоот дар масири Амузанг-Хатлон аллакай корро шурӯъ карданд. ҷаноби Латифзода афзуд, ин кор бар асоси супоришҳои протоколи ҷаласаи панҷуми комиссияи байниҳукуматии ҳамкориҳои тиҷоратии иқтисодии Тоҷикистон ва Узбекистон дар соҳаи нақлиёт сурат мегирад. ин масъули идораи роҳи оҳани Тоҷикистон афзуд, дар протоколи ҷаласа банди махсус илова шудааст, ки ба оғози дубораи ҳаракати қатораҳо дар роҳи Амузанг-Хатлон дахл дорад. Сухангӯи идораи роҳи оҳани Тоҷикистон ҳамчунин гуфт, оғози ҳаракат дар роҳи Амузанг-Хатлон ба манфиати ҳардуҷониб хоҳад буд. Ба қавли Анвар Латифзода, сабукиёи ахири пешниҳодкардаи ҷониби Узбекистон барои интиқоли молу колои Тоҷикистон тариқи роҳи оҳан низ натиҷаи гуфтугӯи комиссияи дахлдории ду кишвар мебошад. Масъулони ширкати роҳи оҳани Тоҷикистон соли гузашта гуфта буданд, ки дар сурати мувофиқати Узбекистон омода ҳастанд, ки қатъи роҳи оҳани Амузангро тармим намоянд. Қисмате аз ин роҳи оҳан дар соли 2011 хароб шуд ва ин ноҳияҳои қисмати ҷанубии Тоҷикистонро бо мушкилоти ҳамлу нақли молу коло рӯбарӯ кард. Дар пайн нархи анвои маҳсулоти воридотӣ дар ин минтақа низ ба маротиб боло рафт. Баъд аз ним соли тахриби ин роҳ, масъулони вилояти Хатлон гуфта буданд, ки танҳо аз ҳисоби боҷи гумрукӣ беш аз 45 миллион доллар ба иқтисоди ин минтақа зиён ворид шудааст. Ҳукумати Тоҷикистон пас аз қатъ шудани равои қатораҳо тариқи Амузанг-Хатлон 5 соли пеш дар соли 2012 ҷиҳати пайвастани қитъаи роҳи оҳани ҷануб бо марказ ба сохтани роҳи оҳани Душанбе-Қурғонтепа-Кӯлоб иқдом кард. ҳамакнун роҳи оҳани мазкур ҳам барои мусофиркашонӣ ва ҳам барои боркашонӣ истифода мешавад. Роҳи оҳани Ваҳдатёвон яке аз қисматҳои ин роҳи оҳан аст.